салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канал. дар навори имрӯзаи мо квартира ва хонаи заминӣ мебошад. эҳтиромана хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк монед. дӯстон азиз, дастгирӣ кунед. дастгирии шумо барои мо хеле муҳим. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ доранд, замини фурӯшӣ доранд, мошини фурӯшӣ доранд, квартираи фурӯшӣ, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд. бо тариқи WhatsApp равон кунед, реклама мекунем, рекламаш без сума. Ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Зарафшон. Дукомната квартира дар 7 этаж қарор дорад. 55 метр квадрат нархаш бошад. 150 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об све дуюмӣ ҳаст. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира ремонти хуб дорад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунад. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, кӯчаи Чимтепа, роҳи завод. дукомната квартира дар 4 этаж қарор дорад. 30 метр квадрат нархаш бошад. 175 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об све дуюмӣ ҳаст. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. ремонти беҳтарин дорад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дукомната квартира дар 2 этаж қарор дорад. 54 метр квадрат нархаш бошад. 190 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об све дуюмӣ ҳаст. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ дар ноҳияи шаҳри Туз, деҳаи Гидра, кӯчаи Космонавт. 8 сотиқ замин, 4 дар хона. нархаш бошад 220 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об све дуюмӣ ҳаст. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. хона ремонти беҳтарин дорад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунад. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон, якомната квартира дар 6 этаж қарор дорад. 44 метр квадрат нархаш бошад. 134 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об све дуюмӣ ҳаст. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. ремонти беҳтарин дорад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. бо тамоми чизу чора хона фурӯхта мешавад срочно. ина квартираи фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон, кӯчаи Абдураҳмони Ҷомӣ, дукомната квартира дар 3 этаж қарор дорад. 54 метр квадрат нархаш бошад. 190 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об све дуюмӣ ҳаст. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира ремонти беҳтарин дорад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунад. ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, райони 50-солагӣ, дукомната квартира дар 1 этаж қарор дорад. 52 метр квадрат нархаш бошад. 180 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об све дуюмӣ ҳаст. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. ремонти беҳтарин дорад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунад. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, дар наздикии автовокзали Сари роҳ, дукомната квартира дар 1 этаж қарор дорад. 50 метр квадрат нархаш бошад. 155 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об све дуюмӣ ҳаст. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира ремонти нави замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунад. ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, дар маҳаллаи Шамсиддини Шоҳин, дукомната квартира дар 4 этаж қарор дорад. 52 метр квадрат нархаш бошад. 130 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об све дуюмӣ ҳаст. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. хона ремонти нави замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунад.